салому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Шермардон. ба ҳамаи шумо маслиҳат медиҳем ки дар канали мо обуна шавед ва дар видео лайк монед. ин амали шумо мода мотиватсия медиҳад ки боз ҳам беҳтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА пешкашатон менамоем. то муҳорибаи яке аз варзишгари машҳури тоҷик Аъзам Ғафуров 2 рӯз монд. ёдовар мешавем ки 26 феврал варзишгари мо Аъзам Ғафуров бо рекорди 12-1 бо варзишгари бразилигӣ Чарлз Энрике бо рекорди 12-2 дар яке аз созмонҳои машҳур SAA барои титул муҳориба хоҳанд кард. дар бораи кай ва дар куҷо тамошо кардани ин муҳориба мо фардо видео мегузорем ва барои ин ҳатман дар канали мо обуна шавед ва колоколчика зер кунед то видеои навро пропустит накунед. инчунин ба ҳамаи шумо маслиҳат медиҳем ки дар телеграм канали мо обуна шавед, зеро чун ҳамеша силкаи бойҳоро ҳатман онҷо мегузорам. силкаи телеграм канал дар описани ҳамин видео аст. даромада обуна шавед ва мо бошад ба варзишгари тоҷик Аъзам Ғафуров танҳо муваффақиятро таманно мекунем. расман ҳарифи размгари тоҷик Лоиқ Раҷабов дар созмони PFL муайян шуд. дар даври аввали мавсими нави созмони Professional Fight League варзишгарамон бо намояндаи кишвари Амрико собиқ размгари созмонҳои UFC ва Rizin Ҷонни Ҳолливуд Кейс рӯбарӯ хоҳад шуд. бояд гуфт ки рекорди Лоиқ Раҷабов 13-2-1 буда ва рекорди рақибаш Ҷонни Кейс бошад 27-7 мебошад. дар ҳақиқат ҳам Ҷонни Кейс як ҳарифи бениҳоят ҷиддӣ барои варзишгари мо Лоиқ Раҷабов мебошад. ин муҳориба 23 апрел барпо хоҳад шуд. ин буд видеои имрӯзаи мо дӯстон. хайр.